ассалому алайкум дӯстони азиз, шурӯъ мекунем ба гузаштани физикаи атом ва махсусан аз ин қисми физика мо шурӯъ мекунем, чунки ана ҳамин қисми физика аз назари мардум дуртар мемонад ва мардум камтар мехонанд ва ё ин ки донишҳое ки аз ин қисми физика мегиранд донишҳои сатҳӣ аст ва дар бораи ин қисми физика тасаввуроти камтар доранд. Барои ҳамин шурӯъ мекунем физикаи атом ва ҳаста. Физикаи атом ва ҳаста. Ва шурӯъ мекунем аз мавзӯи фотон. Биёед акнун якум мебинем ки фотон чист ва дар бораи гипотезаи Планк ва пайдоиши квантҳо, дуюм дар бораи инкишофи квантҳои рӯшноӣ, назарияи Эйнштейн, сеюм дар бораи дуализми корпускуравӣ ва ҳаминтар мувофиқи ана ҳамин нақша мегузарем. То солҳои 1900 чунин тасаввурот вуҷуд дошт ки рӯшноӣ ду тасаввурот дар бораи рӯшноӣ вуҷуд дошт ки рӯшноӣ гӯё ки мавҷ аст, гӯё ки зарра аст. Яъне як қисми олимон мегуфтанд ки рӯшноӣ мавҷ аст, як қисми дигараш мегуфтанд ки рӯшноӣ зарра аст ва дар бораи паҳншавии рӯшноӣ ҳам маълумоте вуҷуд надошт. Фикр мекарданд ки рӯшноӣ бефосила паҳн мешавад ва мувофиқи ана ҳамин назария ки рӯшноӣ бефосила паҳн мешавад, олимон дар ана ҳамон солҳо, яъне дар атрофи солҳои 1900 шарҳ дода натавонистанд афканишоти ҳароратиро, ҳодисаи афканишоти ҳароратиро. Ва дар ана ҳамин ҳолат дар солҳои 1900 Планк омад ва гуфт ки рӯшноӣ бефосила паҳн намешавад, аммо ҳисса паҳн мешавад, яъне қисм ки ин қисмҳоро номиданд кванти рӯшноӣ. Квант яъне паҳн мешавад ва энергияи ва ба таври эмпирикӣ моҳи октябри соли 1900 ба таври эмпирикӣ формулаи Е баробари H нюро ворид кард, ки дар ин ҷо H доимии Планк аст. доимии Планк. ню бошад басомади афканишоти ана ҳамон электромагнитӣ, басомади мавҷи электромагнитӣ. умуман биёед онро басомад мегӯем. Басомад. Ва доимии Планкро дар ин ҷо менависам ки ин баробар аст ба 6,163 зарби 10 дар дараҷааш тақрибан минуси 34 ҷоул зарби сония. маънои физикии ана ҳамин доимии Планк ин амали хурдтарин ё камтарин. маънои физикаш амали камтарин. Ва яъне ки ба таври эмпирикӣ соли 1900 ин формуларо ворид кард ва гуфт ки рӯшноӣ ҳисса паҳн мешавад, на бефосила. Ва исботи ана ҳамин формулашро як-ду моҳ баъд, моҳи декабри соли 1900 исботи ана ҳамин формулаи Е баробари H нюро ба таври назариявӣ иҷро намуд ва худи ана ҳамин соли 1900ро соли таваллуди физикаи квантӣ ё ин ки физикаи муосир меноманд. Физикаи муосир ё ин ки физикаи квантӣ. инкишофи квантҳои рӯшноӣ назарияи Эйнштейнро мебинем. Акнун Планк дар ин ҷо чунин ақида дошт ки танҳо ҳангоми ҳамтаъсироти рӯшноӣ бо ягон модда, танҳо ҳангоми фурубурд ва афканиш
фурубурд ва афканиш чунин рӯшноӣ чунин хосияташро намоён мекунад. Яъне ки хосияти ҳисса квантӣ мегӯянд. Ана ҳамин ҳисса паҳншавӣ як ҳиссаи ана ҳамин рӯшноиро дар ин боло мо бояд қайд мекардем ки вақте ки вай пешниҳод кард ки рӯшноӣ ҳисса яъне қисм паҳн мешавад, яъне портсия паҳн мешавад, энергияи як портсия, энергияи як ҳиссаи рӯшноӣ ана ҳамин е баробари 8 ню ҳаст ва ин ҳиссаро номашро гузоштанд кванти рӯшноӣ. Ана ҳамин ҳиссаи рӯшноиро. Ва Планк гуфт ки чунин ақида дошт ки ин ба тарзи квантӣ хосияти квантии рӯшноӣ ин дар ҳангоми фурубурд ё дар умум ҳангоми ҳамтаъсирот бо моддаҳо рух медиҳад. Аммо соли 1905 Алберт Эйнштейн гуфт ки ин на танҳо ҳангоми ҳамтаъсирот бо моддаҳо дар умум рӯшноӣ чунин хосият дорад, яъне хосияти квантӣ дорад ва баъдтар яъне дар ана ҳамин як чанд сол баъд аз ки мафҳуми квант ворид шуд аз тарафи Планк ва дар солҳое ки Эйнштейн аллакай назарияи худро ворид кард, яъне як чанд сол баъд аз Планк, яъне дар ҳамон солҳо аллакай квантро ном гузоштанд фотон, яъне зарраи рӯшноиро, ҳиссаи рӯшноиро ном гузоштанд фотон. Ва дуализми корпускулавии мавҷӣ, мо аллакай дар бораи дуализми корпускулавии мавҷӣ гуфтем. Дуализми корпускулавии мавҷӣ мо гуфтем ки биёед мегӯем ки ақидаи Ньютон ва ақидаи Хюйгенс. Ньютон мегуфт ки рӯшноӣ ин сели зарраҳо ё ин ки корпускула мегӯем. Корпускула аст. Хюйгенс чунин назария дошт ки рӯшноӣ ин мавҷ аст. Таҷрибаҳое буданд ки исбот мекарданд ки рӯшноӣ мавҷ аст ба мисли интерференсия, дифраксия ва дигар таҷрибаҳо. Дигар ҳодисаҳо ва таҷрибаҳо ҳам ки буданд ки ин ҳодисаҳоро яъне асоснок мекарданд. Ва боз дигар таҷрибаҳо, дигар ҳодисаҳо ҳам буданд ки исбот мекарданд ки рӯшноӣ сели зарра аст. Ва аммо рӯшноӣ дар ҳақиқат рӯшноӣ хосияти дуализмӣ дорад, яъне худро ҳам мисли зарра ва ҳам мисли мавҷ метавонад нишон диҳад. Барои ҳамин инро мегӯянд дуализми корпускулавии мавҷӣ. Корпускулавӣ яъне зарравӣ, мавҷӣ яъне мавҷӣ. Энергия, масса ва импулси фотон. Мо дар бораи энергияи фотон аллакай дар ин ҷо навиштем ва бинед ки дар бораи массаи фотон аввал гап мезанем. Массаи фотон массаи оромии фотон менависем. Надорад, чунки вай худаш зарраи рӯшноӣ аст ва вай бо суръати рӯшноӣ ҳаракат мекунад. Ва агар ӯ массаи оромӣ медошт, пас ҳангоми бо суръати рӯшноӣ ҳаракат кардан массаи он беохир мешуд. Аммо массаи он беохир нест ва мо метавонем ки массаи онро ворид кунем. Вале қайд мекунем ки массаи оромӣ надорад. Ва азбаски энергия дорад, аз ҳисоби ки энергия дорад, вай импулс дорад ва аз ҳисоби ки импулс дорад, масса дорад. Ё ки дар умум метавонем гӯем ки аз ҳисоби ки энергия дорад, вай масса дорад, чунки дар физикаи квантӣ ё ин ки мувофиқи назарияи нисбият, энергия ба масса мутаносиб аст, мувофиқи формулаи Е баробар аст ба mc квадрат. Ва ин вобастагӣ байни масса ва энергия аст. Инро ҳам дар ёд гиред. Ва инчунин акнун менависем дар бораи импулс ва массаи фотон. Боз мегӯем ки фотон ҳамеша дар ҳаракат аст ва суръати вай ҳамеша ба суръати рӯшноӣ баробар аст ки суръати рӯшноӣ баробар аст ба 299,792,458 метр тақсими сония, ё ин ки тақрибан онро мегиранд 300 миллион метр тақсими сония, ё ин ки 300,000 километр тақсими сония, ё ин ки чунин менависанд 3 зарби 10 дар дараҷааш 8 метр тақсими сония. Ин суръати рӯшноӣ аст, яъне ки суръати фотон аст.
و فوتون سرعتی غیر از این ندارد و این چنین سرعتی یعنی هنگامی که با یگان ماده هم تاثیرات که میکند در حال فرو برده که شد یعنی سرعتش نول میشود. وقتی سرعتش که نول شد وای ماسه هم ندارد. هنگامی سرعتش نول شدن وای وجود ندارد، یعنی تنها فوتون در آن همین حالت وجود دارد. و بیاید اکنون بنویسیم فرمول ی برابر است با ام سه کوادرات رو مینویسیم که ام سه کوادرات رو جدا میکنم با 3 ضرب 3 ام3 یا ماسه ضرب سرعت، این میشد ایمپولس ضرب سرعت، یعنی که انرژی برابر شد با ایمپولس ضرب سرعت. و از اینجا اگر ایمپولس فوتون رو یابیم این میشود 1 تقسیم 3 یا اینکه انا اکنون در جای یه میمونه موف که انا همون فرمولای پلانک H نیو تقسیم 3 و این میشود ایمپولس فوتون، یا اینکه در جای نیو میگذاریم. ما چون این فرمول داریم وابستگی بین درازی موج، بسامد و سرعت موج. این حتی از مکانیک هم معلوم است که سرعت موج در اینجا موج ما موج الکترومغناطیسی است، این سرعت خود روشنایی است برابر است با درازی موج ضرب بسامد آن. و از اینجا اگر بسامد را یابیم این میشود 3 تقسیم لامدا و این رو با معادله های خود میگذاریم میشود ایمپولس فوتون برابر میشود با H تقسیم 3. ببینید که در اینجا ما H تقسیم 3 داریم در اینجا و این رو برده در آنجا میگذاریم H تقسیم 3 ضرب نیو. ببینید که در اینجا H تقسیم 3 ضرب نیو میتونیم نویسیم. پس در جای نیو میگذارم از این فرمولا که در اینجا حاصل کردم، در جای نیو میگذارم 3 تقسیم لامدا، 3 ها اختصار میشن میموند H تقسیم لامدا. پس ایمپولس فوتون برابر بوده است با H تقسیم لامدا. ماسه آن را باشد از بس که ایمپولس برابر است با ماسه ضرب سرعت، یا از این فرمولا یا که میرویم باز از آن همین فرمولا ی برابر ام3 کوادرات حاصل میکنیم. از اینجا ماسه فوتون رو حاصل میکنیم. ماسه فوتون برابر بوده است با ایمپولس تقسیم سرعت روشنایی. بینید ایمپولس ما در اینجا حاصل کرده شد. پس می نویسیم H تقسیم لامدا باز تقسیم سرعت روشنایی، یعنی در مخرج یک سرعت روشنایی پیدا می شود. این است فرمولای انرژی فوتون. این رو در یاد گیرید. ماسه فوتون فرمولای ماسه فوتون. بیاید دوام موضوع رو میبینیم. انرژی ماسه و ایمپولس. قانون‌های بقا هنگامی تأثیر متقابله با ماده. قانون‌های بقا هنگامی تأثیر متقابله با ماده برای فوتون‌ها قانون بقای شماره فوتون‌ها اجرا نمی‌شود، یعنی شماره آنها میتواند تغییر یابد. می‌نویسم n نو برابر است با کانستانت، اما قانون بقای انرژی و ایمپولس حتما اجرا می‌شوند. و یکی از نتیجه های مهم که از قانون بقای انرژی و ایمپولس گرفتن ممکن است این است که الکترون آزاد فوتون را فرو نمیبرد یا اینکه افکنشات نمیکند. الکترون آزاد فوتون را فرو نمیبرد و افکنشات نمیکند. یعنی باز یک چیز دیگر که یک بار دیگر من قید میکنم که قانون های بقای انرژی و ایمپولس برای فوتون کار میکنند، اما قانون بقای شماره فوتون ها کار نمیکند. و این چنین یک چیز دیگر رو در اینجا قید میکنم که در قسم سیوم دوالیسم کورپوسکولاری موجی، در دوالیسم کورپوسکولاری موجی ببینید که در نه تنها فوتون نه تنها فوتون خصوصیتی دوالیسمی دارد، یعنی خصوصیت کوانتی دارد، بلکه الکترون ها، اتم ها، نیوترون ها و دیگر ذره ها نیز میتوانند که خصوصیت های دوالیسمی از خود نشان دهند. بیایید اکنون درباره فشار روشنایی صحبت میکنیم. درباره فشار روشنایی گپ میزنیم و فشار روشنایی از حساب آن به عمل میاد که چطوری که ما گفتیم روشنایی انرژی دارد و ایمپولس دارد و از بس که وای ایمپولس دارد اگر با یگام سطح تاثیر کند البته که فشار میورد. و برای همین ببینید تصور میکنیم که یگام سطح داریم، یگام سطح که به این سطح روشنایی میافتد، با این سطح روشنایی میافتد و قسمی از روشنایی میتواند انعکاس شود و قسمی از آن فرو برده شود. برای همین چنین بزرگی داریم که بزرگی که کوفیشنت است و
коэффициенти инъикос ном дорад. Коэффициенти инъикоскунӣ ном дорад. Онро бо ро ишора мекунанд. Бо ро. Ро ин коэффициенти инъикос аст. Коэффициенти инъикос. Коэффициенти инъикос ва фарз кардем ки агар n шумораи фотонҳо ба ин сатҳ афтанд, агар коэффициенти инъикос ба ро баробар бошад, ро ин худаш баробар аст ба шумораи шумораи фотонҳои инъикосшуда тақсими шумораи умумӣ. Шумораи фотонҳои инъикосшуда тақсими шумораи умумӣ, ин мешавад коэффициенти инъикос ва маълум аст ки ро аз як ҳама вақт хурд аст. ва яъне ки аз ин ҷо агар мо аз n шумора агар дошта бошем, n ин шумораи пурраи фотонҳое ки ба ин сатҳ меафтанд. Шумораи пурраи фотонҳое ки ба ин сатҳ меафтанд. n-и инъикос дорем, n-и фурубурд дорем. n-и инъикос ин баробар мешавад ба n зарби ро. n-и фурубурд бошад мувофиқи формулаи n шумораи умумии фотонҳои баробар аст ба шумораи инъикосшудаҳо ҷамъи шумораи фурубурд ва аз ин ҷо шумораи фурубурдро ёбем. Ин мешавад шумораи пурра тарҳи шумораи инъикос. Пас дар формула мегузорем шумораи пурра тарҳи, дар ҷои ин мегузорем, ана ин формуларо мегузорем ва ҳосил мекунем тарҳи n ро ва n-ро аз қавс мебарорем, мешавад як тарҳи ро. Ин шумораи фотонҳои фурубурда ва инаш бошад шумораи фотонҳои ин шумораи фотонҳои фурубурдашуда, инаш шумораи фотонҳои инъикосшуда. Инро дар ёд мегирем. Инъикосшуда. биёед ман як мисол меорам барои фаҳмо шудани ана ҳамин масъала. Дарҳол мисол меорам. Мо агар ягон сатҳ дошта бошем ки ягон сақоб бо ягон тӯбча бо ягон суръати масаш m бо ягон суръати v ба ана ҳамин сатҳ чандир зарба карда, боз бо ана ҳамон суръат инъикос меёбад. Яъне ки чандир ин маъно дорад ки энергияашро аз даст намедиҳад ва боз бо ҳамон суръат инъикос меёбад, бо ҳамон суръат мепарад. Тағйирёбии импулси ана ҳамин тӯбча, агар мо ягон самти тири x-ро ба тарафи чап равон кунем, чунки импулс ин бузурги векторӣ аст, мо дар ягон самт тағйирёбии онро меёбем. Пас менависем ки тағйирёбии импулс дар ана ҳамин самти x, дар самти тири x ин баробар аст ба импулси охираи он дар самти тири x тарҳи импулси аввалаи он дар самти тири x. Тағйирёбии дилхоҳ бузургӣ ин ҳамин бузургӣ дар охир тарҳи ҳамин бузургӣ дар аввал аст. Барои ҳамин чунин нависам. Охира ин final, аввала ин initial. Бо чунин ишораҳо ман навиштам ва бинед ки импулси охираи он, суръати онро бинед ки ба самти x равона аст. Пас ин мешавад mv тарҳи, инҷо менависам тағйирёбии он. Тарҳи аввалааш бошад мешавад минуси mv, чунки суръати аввалааш бинед ки пеш аз зарба кардан бо ана ҳамин сатҳ суръаташ ба муқобили тири x равона буд, ба муқобили тири x. Барои ҳамин дар инҷо минус гирифт ва ана ҳамин минус бо минус мешавад плюс ва ин мешавад 2mv. Пас тағйирёбии импулс ҳангоми инъикос бе тағйир ёфтани суръат ин ба 2mv баробар будааст ва инчунин дар фотон низ импулси фотон мо аллакай ҳосил кардем дар боло ки ин p баробар аст ба h тақсими лямда ва фотонҳои инъикосшуда як фотони инъикосшуда тағйирёбии импулсаш ин аз ҳисоби таъсири он ба ана ҳамон сатҳ мешавад. Тағйирёбии импулси фотони инъикосшуда ба сатҳ, тағйирёбии импулси фотони инъикосшуда ин аз ҳисоби он мешавад ки он бо ягон қувва ба сатҳ таъсир мекунад ё ин ки фишор меорад, ё ин ки мувофиқ қонуни сеюми Ньютон агар гирем, бо кадом қуввае ки фотон ба ана ҳамон сатҳ таъсир мекунад, бо ана ҳамон қувва сатҳ ба фотон таъсир мекунад. Яъне ки бинед тағйирёбии фотони инъикосшуда ин мешавад 2h тақсими лямда ва тағйирёбии фотони фурубурдашуда танҳо мешавад h тақсими лямда. Ва биёед акнун дар инҷо формулаи шумораҳоро ки дар инҷо дар боло навиштем ворид месозем. пеш аз ин мегӯем ки фишор, ин фишор p, фишор, ман фишорро бо ягон p дигар хел ишора кунам, чунки дар инҷо аллакай импулсро мо бо p ишора кардем. Фишор менависам чунин p,
фишор баробар аст ба қувва дар воҳиди масоҳат. қувва тақсими масоҳат. аз мувофиқи қонуни Ньютон қувва ин тағйирёбии импулс дар воҳиди вақт аст. Тағйирёбии импулс дар воҳиди вақт аст. Делта П тақсими биёед хай делта Т менависем ва яъне ки фишор ин баробар аст ба тағйирёбии импулс дар воҳиди масоҳат дар воҳиди вақт. ва тағйирёбии импулси тамоми ана ҳамин зарраҳое ки фотонҳое ки ба ин сатҳ афтиданд, ба ин сатҳ менависем. Тағйирёбии импулси ҳамаи инҳо, тағйирёбии импулси онҳо иборат аст аз тағйирёбии импулси фотонҳои инъикосшуда ҷамъи тағйирёбии импулси фотонҳои фурӯбурдашуда баробар аст ба тағйирёбии импулси фотонҳои инъикосшуда. Ин тағйирёбии импулси яке аз онҳо бинед дар инҷо зарби шумораи онҳо дар инҷо. инҷо ман инъикосшуда гуфтам, бале, инъикосшуда дар инҷо бинед. пас менависам тағйирёбии импулси яке аз онҳо ин мешавад 2h тақсими лямда зарби шумораи онҳо мешавад, инъикосшудаҳо мешавад n зарби ро. ро ин коэффициенти инъикос аст. n зарби ро ҷамъи ин буд ҳамаш инъикосшуда. тағйирёбии импулси фурӯбурдашудаи фотонҳо ин мешавад шумораи онҳо, яъне n зарби 1 тақсими ро зарби тағйирёбии импулси яке аз онҳо h тақсими лямда. акнун аз қавс мебарорем. чиро аз қавс мебарорем? h тақсими лямдаро пеш аз ҳама аз қавс мебарорем. боз чиро аз қавс мебарорем? n-ро аз қавс мебарорем. дар дохили қавс мемонад 2 ро ҷамъи 1 тарҳи ро, ё ин ки 2 рои ки дар инҷо дорем яке аз онҳо бо ин ро ихтисор мешаванд, мемонад 1 ҷамъи ро ва инҷо мешавад h тақсими лямда, боз n дорем, боз 1 ҷамъи ро дорем. 1 ҷамъи ро. ин мешавад тағйирёбии импулси тамоми тағйирёбии импулс тағйирёбии импулси ҳамаи фотонҳое ки афтид. акнун менависем фишори рӯшноӣ чӣ тавре ки мо аллакай ворид кардем ин баробар мешавад ба тағйирёбии импулс дар воҳиди вақт дар воҳиди масоҳат. пас h n тақсими дар инҷо бо ҳамроҳи лямда боз пайдо мешавад вақт ва масоҳат, боз 1 ҷамъи ро. ва биёед чӣ кор мекунем акнун? мо дорем энергияи ҳамаи фотонҳое ки ба инҷо афтид, энергияи онҳо дар инҷо менависем энергияи онҳо ин мешавад ки n зарби h зарби ню. n шумораи фотонҳо, h ню энергия яке аз онҳо ки мо аллакай дар боло ин формуларо қайд кардем. ва n h дар ҷои ню мегузорам ба воситаи истифода мебарам формулаи вобастагии байни басомат ва дарозии мавҷро ва мегузорам 3 тақсими лямда. ва пас дар ин формула чӣ кор мекунам? Ман h n-ро дар инҷо менависам nh тақсими лямда ts 1 ҷамъи ро. ин формуларо ба 3 зарб мекунам, бо сурати рӯшноӣ зарб мекунам ва ба сурати рӯшноӣ боз тақсим мекунам. ва бинед ки дар инҷо чӣ ҳосил мешавад? дар инҷо ҳосил мешавад nh 3 тақсими лямда ки ин ҳеҷ чизе нест ҷуз энергияи фотон, ё ки энергияи рӯшноӣ. ва ин баробар мешавад ба энергияи рӯшноӣ дар воҳиди вақт дар воҳиди масоҳат боз тақсими суръати рӯшноӣ боз 1 ҷамъи ро, ки инро метавонем ҳамчун формулаи фишори рӯшноӣ қабул кунем. ва боз як чиз дигар ки энергия дар воҳиди вақт дар воҳиди масоҳат боз чӣ мешавад? Энергия дар воҳиди вақт дар воҳиди басомат мешавад, яъне анамин ин мешавад интенсивияти рӯшноӣ ки онро биёед бо и ишора мекунем. пас фишори рӯшноӣ формулааш баробар будааст ба формулаи фишори рӯшноӣ баробар будааст ба интенсивият тақсими суръати рӯшноӣ боз 1 ҷамъи ро. биёед ман инро аз нав менависам. формулаи фишори рӯшноӣ баробар будааст ба интенсивият тақсими суръати рӯшноӣ зарби 1 ҷамъи ро. ё ки инчунин ин формуларо ҳам истифода бурда метавонем, ё ин ки ин формулаҳои қаблие ки ҳосил кардем. ва инчунин як чиз дигарро қайд мекунем ки фишори рӯшноӣ ба таври назариявӣ ба воситаи Максвелл гуфта шуда буд ва ба таври таҷрибавӣ онро Лебедев гуфтани олим соли 1899 олими рус
این حادثه رو به طور تجربوی کشف کرد. اما پیش از این جیمز کلرک ماکسول، یکی از اساسگذاران الکترودینامیکا کلاسیکی، این درباره فشار روشنایی علاقه به طور نظریوی گفته بود. این بود معلومات مختصر درباره فوتون، ابتدای فیزیکای کوانتی و فشار روشنایی.